Let's go! Alan Gomes! I'm hungry, brother! I'm hungry! Let's go! Дӯстоне, ки тарафдори либосҳои босифат ҳастед, бодиққат бошед. Ин намуд либос салах ном дошта, истеҳсоли Кавказ мебошад. Материал cotton stretch, стилаш бошад поло классика. Размер аз 48 оғоз шуда, то 58 меравад. Материал ба осонӣ медавад. Панҷ намуд расцветкаш в наличии аст. Инаш бошад Малик ном дошта, аз дигари либос танҳо бо дизайнаш фарқ мекунад ва аз матои қиматбаҳо истеҳсол шудааст. Ва пойафзолҳо бошанд, аз чарм ва замши тоза истеҳсол шудаанд, ки ба сифаташон гарантия медиҳем. Барои фармоиш худи ҳозир скрин карда, дар ватсапи рӯи экран буда нависед ва барои тамошо дар ссылкаи зери комментария буда даромада, обуна шаведу аз либосҳои наву босифати мо бохабар бошед. Салому алайкум, дӯстон ва мухлисони ММАи тоҷик! Ба канали мо хуш омадед. Лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. Рафтем. Имрӯз мусобиқаи S162 дар доираи якчорфинали Гран-при варзишгари тоҷик Осимхон Раҳмонов бо Азамат Керефов дар вазни нимсабук вомехӯранд. Дирӯз ҳарду варзишгар маросими рӯбарӯро гузарониданд ва ҳарду варзишгар вазни даркориро кардан натавонистанд. Вазни Осимхон Раҳмонов 58,20 килограмм ва Азамат Керефов бошад, 58,90 килограммро ташкил доданд. Мусобиқа соати 18:00 ба вақти Душанбе ва 16:00 ба вақти Москва оғоз мешавад. Ҷои барпоии мусобиқа шаҳри Краснодар, Баскет Ҳол мебошад. Прямой эфири бойро бошад, чун ҳарвақта мо дар Телеграм мегузорем, ки ссылкаш дар комментария ҳаст. Даромада обуна шавед, то аз тамошои ин мусобиқа дур намонед. Бо Осимхон Раҳмонов бошад, муваффақиятро таманно мекунем ва ҳама якҷоя дар комментария «Осимхон, ба пеш» менависем.